Нанга Парбат яке аз се қуллаи 8000-раи хатарноктарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Дар ин кӯҳ ягон масири осон вуҷуд надорад. Деворҳои амудии он аз калонтарин деворҳои кӯҳии сайёраанд. Фарқи баландӣ аз пойгоҳи асосӣ то қулла тақрибан 4 километр аст. Ба ин ҳама бориши барфи пайваста ва дар натиҷа фаромадани тармаҳо низ илова мешаванд. бештар аз баландии 8000 метр минтақаи марг аст. Оксиген ба ҳадде кам мешавад ки ҷисми инсон тадриҷан ба нобудшавӣ оғоз мекунад. Дақиқа ба дақиқа, ҳуҷайра ба ҳуҷайра. сатҳи фоҷиаҳои маргбор дар Нанга Парбат қариб 23% аст. Яъне аз ҳар 5 нафар кӯҳнаварде ки ба ин қулла мераванд, як нафар ҷони худро аз даст медиҳад. На Эверест ва на Каду чунин нишондод надоранд. ҳеҷ як қуллаи 8000-ра то ин дараҷа хатарнок нест. пас чаро мо қарор додем ки сеюмин ҳадафи лоиҳаи фрирайд дар минтақаи марг маҳз Нанга Парбат бошад? Сабабҳо равшананд. мо мехостем ба иродаи худамон ғолиб шавем, коре анҷом диҳем ки пештар ғайриимкон менамуд. мо экспедитсияи бебалонӣ, яъне бидуни оксиген ба мушкилтарин кӯҳи сайёра анҷом медиҳем, ба баландтарин кӯҳҳои ҷаҳон 8000-раҳо. аз он болиҷа фаромада ҳамаи инро ба навор мегирем ва филм таҳия мекунем. бо виҷдони пок гуфта метавонам то имрӯз ҳеҷ гуна кори наворбардорӣ дар бораи чунин экспедитсияҳо ин қадар шадид, ин қадар хатарнок ва ин қадар мураккаб вуҷуд надошт. пас аз Манаслу ва Анапурна экспедитсия ба Нанга Парбат моро он қадар ҳам наметарсонд. ба назар мерасид ки мо ҳамаи хатарҳоеро ки кӯҳ бароямон омода кардааст пурра дарк мекунем. кӯҳ бузург аст, мисли дигар кӯҳҳои бузург. аммо ягон аломатҳои даҳшатнок, ягон эҳсоси фаврии хавфи ҳалокат вуҷуд надошт. ҳатто дирӯз вақте ки мо масир ва ҳолати онро дидем, ҳама чиз комилан қобили қабул менамуд, ҳатто бештар аз он. пешакӣ мегӯям, мо ҳатто тасаввур карда наметавонистем ки барои мо фатҳи ин қулла чӣ қадар бо душворӣ даст медиҳад. ана ҳоло аз боло тарма фаромад. нахустин вохӯрии мо кӯҳнавардон дар шаҳри Исломободи Ҷумҳурии Исломии Покистон сурат гирифт. Кала аз Рим омада буд ва мо ҳамроҳи Антон аз Москав. ҳамин гуна бо автобус аз Исломобод ба роҳ мебароем. шаб дар Чиласа мемонем ва субҳ бо ҷип аз ин ҷо ба Гунардас раҳсипор мешавем. ана аз ин ҷо бошад мо пиёда то ба пойгоҳи асосӣ меравем. ман роҳпаймоӣ то пойгоҳи асосиро дӯст намедорам. ту гӯё ба кор меравӣ ба маънои хуби ин калима. ҳамаи фикрат ба кӯҳ равона аст, вале ба ҷои он маҷбур мешавӣ вақт сарф кунӣ то ба худи кӯҳ бирасӣ. хушбахтона роҳ то Нанга Парбат ҳамагӣ 2 рӯз тӯл мекашад. масалан дар Каду ин масир метавонад то 10 рӯз давом кунад. пеши рӯ мо сайёҳати воқеан хатарнок доштем ва дар чунин шароит даста танҳо як калима нест. ту бояд ба ҳамсафарони худ комилан эътимод дошта бошӣ. аз ин на танҳо муваффақияти экспедитсия, балки ҳатто ҳаёти шумо вобаста аст. мо нақша мекашидем, экспедитсияи дар пеш истодаро баррасӣ мекардем, бо сокинони маҳаллӣ суҳбат менамудем. гуфтагӣ бар ин, сокинони деҳоте ки дар роҳ вомехӯрданд моро хеле хуш истиқбол мегирифтанд. мепурсиданд ки аз куҷоем, барои чӣ омадаем ва ба мо барори кор мехостанд. роҳ то пойгоҳи асосӣ бале як зарурат аст. ту тамоми кӯшишро мекунӣ ки ин роҳ ҳарчи зудтар анҷом ёбад, то ҳарчи зудтар ба мутобиқшавӣ гузарӣ ва ба фатҳ оғоз намоӣ. аммо ин роҳ хеле зебо баромад. пайроҳа аз канори дараи амиқ мегузашт.
дар поён вартаи даҳшатнок ва рудхонаи хурушон. Мо аз чанд деҳаи хурд гузаштем, ки рост дар домонаҳои бисёр нишеб бунёд шуданд. Okay? And we are going to get in front to the mountain. We are getting you to the mountain. We see the very beautiful line possible to ski probably. And so I think I'm happy. I think also my friends are happy. омодагӣ ба экспедитсия ҳанӯз чанд моҳ пеш оғоз ёфта буд. Антон дар Красноярск тамрин мекард. Калла низ омодагӣ мегирифт. Ман бошам аввал ба Камчатка рафтам, сипас ба қуллаи баландтарини Россия Элбрус. мо наметавонем девори яхини кӯҳро тамошо накунем, зеро барои мо худи фаромад хеле ҷолиб аст. Ин маҳаки асосии экспедитсиямон мебошад. Умуман, ҳолати нишебӣ бисёр хуб аст. Барф зич, ях устувор. Шароит барои фаромад бо лижа мусоид аст. аз ин рӯ умед дорем, ки нақшаамон амалӣ мешавад. яке аз муҳимтарин бахшҳои ҳар экспедитсияҳои кӯҳнавардӣ мутобиқшавӣ аст. ба он бояд бисёр ҷиддӣ муносибат кард. қоидаи асосӣ чунин аст: дар баландӣ кор кун, дар пастӣ истироҳат намо. яъне мо то баландии муайян мебароем, муддате он ҷо мемонем, хубаш як шаб ва баъдаш ба поён мефароем. сипас боз баландтар мебароем, боз мефароем ва ҳар дафъа баландтар. ин рафтуомади боло поён тақрибан 20 рӯз идома кард. баромади ниҳоии мутобиқшавӣ дар баландии тақрибан 7000 метр анҷом дода мешавад. баъд бозгашт ба пойгоҳи асосӣ, чанд рӯзи истироҳат ва пас аз 5-6 рӯз ту барои фатҳи ниҳоии қулла омода мешавӣ. истироҳат дар пойгоҳи асосӣ ҳам худ як навкор аст. мо ин вақтро пурра ба наворбардорӣ, омодасозии таҷҳизот ва интихоби масир бахшидем. дар марҳилаи охир ба ёрии мо технологияҳои муосир омаданд. бо истифода аз маълумоти моҳворавӣ ва барномаҳои компютерӣ мо хати баромад ва фаромадро дақиқтар резӣ кардем. 9 нуқтаи калидиро ишора мекунем. ана ин нуқта якум мешавад: оғози фаромадан. аз ҳамин ҷо мефароем. бале, зеро дар навбати аввал пойгоҳи чорум дар ҳамин минтақа пушти қулла мешавад. Подъем запланировали по мо баромадро аз рӯи масири киншофер ба нақша гирифтем. он нисбатан камхавфтар ҳисоб мешавад, аммо аз лиҳози техникӣ бисёр душвор аст. ин масир бори аввал соли 1962 аз ҷониби гурӯҳи кӯҳнавардони олмонӣ тай шуда буд. он вақт 3 нафар ба қулла расиданд, вале ҳангоми фаромад 1 нафар ҳалок гардид. во время спуска. Первый лагерь маршрута пойгоҳи якумин масир дар баландии 4700 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. дар ҳамин ҷо мо як хаймаро аз даст додем. онро барфу ях зер кард. Middle Camp дар баландии 5300 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. гарчанде ки зери девори сангӣ ҷойгир аст, боз ҳам макони хатарнок ба шумор меравад. пас аз боришоти барф мо қарор додем ки на дар пойгоҳи якум ва на дар пойгоҳи Middle Camp таваққуф намекунем. аз баландии тақрибан 5000 метр нишебии яхин оғоз меёбад. минтақае ки пайваста зери таҳдиди тармаҳо ва фурӯрезии ях қарор дорад. баъд аз он девори киншофер оғоз мешавад. қитъаи калидии масир, девори қариб 200 метраи амудӣ. пас аз девор теға, аз росту чап ҷарӣ, ҷой барои афтодан хеле зиёд аст ин ҷо. мо дар пойгоҳи дуюм, баландии 6000 метр аз сатҳи баҳр, тақрибан соати 2 шаб майдонро омода карда хаймаро насб намудем. қисме аз хайма овезон мондааст. ин тасодуфӣ нест, зеро он ҷо ҷарӣ аст. агар касе ба он тараф ғеҷад, ин аллакай фоҷиа мешавад. бале, экстримӣ воқеӣ.
дар баландии 6200 метр боз як нишебии яхин ҷойгир аст ва танҳо пас аз он майдончае пайдо мешавад ки андаке метавон нафас роз кард. дар ҳамин ҷо макони пойгоҳи сеюм қарор дорад, баландии 6600 метр аз сатҳи баҳр. пойгоҳи ниҳоӣ дар баландии 7200 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. баромади ниҳоӣ ба қулла аз тарафи рост анҷом дода мешавад. инак мо ҳамин тавр боло мебароем ва ба ин ҷо меравем, ба қулла. сипас бо лижаҳо ба пойгоҳи чорум мефароем. хуб фаҳмо. шабро рӯз мекунем ва рӯзи дигар бо камусҳо ана ба ин нуқта мефароем. Линию спуска. хатти фаромадро низ бо ҷиддияти комил таҳризӣ кардем. Двигаться по диаметру. қарор дода шуд ки аз рӯи доманаи диамир тавассути майдонҳои бузурги яхин ҳаракат кунем. ҳамчун нақшаи эҳтиётӣ бошад, имкони фаромадро аз рӯи ҳамон масире ки баромада будем баррасӣ кардем. хуб, ин бояд ҳамин ҷойҳо зери домана бошад. ин пешниҳоди хуб аст. шабро рӯз кардан пас аз фатҳи қулла. чӣ фикр дорӣ, Кала? бале, дигар хелаш душвор мешавад. шояд мо якбора ба пойгоҳи дуюм бароем. як шаб дар пойгоҳи дуюм, як шаб дар пойгоҳи сеюм ва як шаб дар пойгоҳи чорум. бале, ва фаромад аз қулла. ҳа, 4 шаб. аммо мо бо ин роҳ метавонем ҳамаи чизҳоямонро аз пойгоҳи чорум бо худ гирем ва мо як рӯзи пурра хоҳем дошт. як рӯзи дароз. ва дар як рӯз мо ба пойгоҳи асосӣ бармегардем. аниқ. пойгоҳи якум. пас аз аввалин баромадҳои мутобиқшавӣ вазъи ҳаво якбора бад шуд. Мокрый снег. тамоми шаб барфи тар меборид. саҳар он боз ҳам шиддат гирифт. нанга парбат худро бо тамоми қудрат нишон дод ва равшанфаҳм монд ки чаро онро кӯҳи марг меноманд. имрӯз пойгоҳи якумро насб кардем. мехостем, аниқтараш ният доштем то баландии 4800 метр аз сатҳи баҳр боло равем, вале ҳаво чунин вазъияти бадро эҷод кард ки хатари тарма хеле баланд шуд. мо ҳам фикр кардем ва қарор додем поён фароем. ҳангоми фаромад тақрибан 200 метр бо лижа поён шудем ва ҳамон лаҳза фурӯрезии ях оғоз ёфт. як пораи бузурги ях қариб ба андозаи яхдони хонагӣ бо суръат аз паҳлӯямон гузашт. агар ба мо мерасид, дигар ҳоҷати гап ҳам набуд. мо хеле эҳтиёткорона оҳиста оҳиста фаромадем. сар ба поён, қадам ба қадам, дар ҳар ҷои нисбатан амн таваққуф карда минтақаҳои бехатарро меҷустем. Прирайм. Неотъемлемый. фаромад бо лижа қисми ҷудонашавандаи экспедитсияи мост. маҳз ҳамин чиз моро аз бисёр экспедитсияҳои дигар фарқ мекунад, ҳарчанд ки корро хеле мушкилтар месозад. дар чунин баландӣ бо лижа фаромадан нисбат ба баромадан ба кӯҳ ҳам душвортар аст. баландии зиёда аз 6000 метр ин аллакай кори азим аст. аммо маҳз ҳамин чиз онро ҷолиб мекунад. ҳавои номусоид. дуртар атрофро дида намешавад. барф. лижаронӣ чандон ҳаловатбахш набуд, лекин мо тавонистем ки фароем. барф чунин зиёд борид ки чанд рӯз боз дар тамоми девораи кӯҳ тармаҳо мефаромаданд. фикр мекунам роҳи меснер каме хатарнок мешавад. ҳа, бале, танҳо камакак. Дальнейшая акклиматизационная. бо ҳамин сабаб баромадҳои навбатии мутобиқшавиро маҷбур шудем ба муҳлати муайян мавқуф гузорем. аммо мо роҳи беҳуда гузарондани вақтро надоштем. каме истироҳат кардем, қувват ҷамъ намудем. Обеспечена экспедитсия бо ғизоҳои гуногун таъмин шуда буд, ҳам бо он чизҳое ки дар кӯҳ заруранд ва ҳам бо баъзе хӯришҳои иловагӣ. дар баландӣ воқеаҳои аҷиб рух медиҳанд. завқи таъм метавонад тамоман тағйир ёбад
ман як ҳолатро хуб дар ёд дорам. вақте ки яке аз ҳамсафаронам ҳеҷ чиз хӯрда наметавонист ғайр аз бодиринги шӯрак. тасаввур кунед, мо дар тионшон ҳастем. ӯ бодирингҳои шӯрро ба халтаҳои политинӣ бастабандӣ мекунад ва бо камоли майл танҳо аз онҳо ғизо мегирад. албатта мо бо худ бодиринги шӯрак надоштем. қисме аз маводи хӯрокаро аз сарпарастон гирифтем, қисми дигарро бошад аз мағозаҳои маҳаллӣ харидем ва бояд иқрор шуд, ин як иштибоҳ буд. На следующий день после рӯзи дигар баъд аз бориши барф мо барои дидани ҳолати хаймаи худ ба пойгоҳи якум баромадем. он чизе ки дидем моро ба ҳайрат оварда буд. мо боварӣ доштем ки қисми зиёди лавозимот ва таҷҳизоти заруриро аз даст додаем. чӣ фикр дорӣ, мо нафарони хушбахтем? Quite lucky. то андозае. розиям. сейчас стоишь, сейчас все железо просто. После этого инцидента пас аз ин ҳодиса нангапарбад гӯё ғазабашро ба ғамхорӣ иваз кард. баромадҳои минбаъдаи мутобиқшавӣ тибқи нақша пеш мерафтанд. через 20 дней работы ҳамин тавр пас аз 20 рӯзи кори пайваста мо комилан барои ҷаҳиши ниҳоӣ омода будем. мехоҳем ҳар чӣ зудтар оғоз кунем ва ба анҷом расонем. каме зиёд дар интизор мондем. стартовали ночью. мо шабона ба роҳ баромадем. нақша чунин буд: якбора то пойгоҳи дуюм баромадан. Большие перепады высоты. фарқи баландӣ тақрибан 2000 метр. фарқиятҳои бузурги баландӣ хусусияти хоси ҳамин кӯҳанд Этот переход занял у нас. ва ҳамаш дар релифи бисёр мураккаб. Погода стояла. ин гузариш барои мо 14 соат тӯл кашид, вале ҳаво олӣ буд. Летний пушни. аз болои пирях бо ресмонҳои сахт баста шуда ва бо кошкиҳо ҳаракат мекардем. байни ҷариҳо моҳирона роҳ меҷустем. дар тарафи дигари пирях ҳамон пойгоҳи мо ҷойгир аст, ҷое ки хаймаи моро тармазер карда буд. санҷиши навбатӣ, девори киншофер. кор дар чунин кӯҳ ҳамеша душвор аст. хавфҳо ва хатарҳои объективӣ зиёданд, вале худи наздикшавӣ ба девори киншофер ҳам осон нест. ин як нишебии барфию яхини лағжон аст, хеле нишеб, аз 40 то 45 дараҷа. худи девори киншофер боз ҳам нишебтар аст, тақрибан 80 дараҷа, баландиаш тақрибан 200 метр. гуфтан мумкин нест ки он аз ҳад душвор аст, аммо кор бо тамоми ин бору таҷҳизот осон набуд. Рюкзаки. ҷуздонҳоямон бо камераҳо, аккумуляторҳо, дрон ва лижаҳо 25-30 килограммӣ вазн доштанд. бо чунин бор дар кошкиҳо ба девори амудӣ баромадан чандон осону ҳаловатбахш нест. Несмотря бо вуҷуди ҳавои хуб аз нишебиҳо пайваста тармаҳо мефаромаданд. вода. ва зери яке аз онҳо ман ҳам афтодам. ҳоло аз он тараф тарма фаромад. ман хушбахтона дар банд руд шудам. тавонистам ки яктарафа истам ва тарма аз болои сангҳо гузашта равад. ин ҳодиса ҳамагӣ чанд сония давом кард, аммо дар ин муддат чӣ қадар фикрҳо аз сарам гузашт. аввалин андеша чунин буд: тамом, ҳамааш охир расид. сонияи дигар не, таслим намешавам. ҳоло не, бо тамоми қувват ба санг часпидам. ҳеҷ гоҳ дар умрам ягон чизро бо чунин шиддат ба оғӯш нагирифта будам. зинда мондан мехостам. ҳама ҷо барф буд, дар гӯшҳо, дар чашмҳо. нафас кашидан душвор шуда буд, аммо қисми асосии массаи тарма аз болои сарам гузашта рафт. санг маро наҷот дод. беҳуда набудааст ки ба он часпидам. В общем,
дар ниҳоят бо заҳмати зиёд то ба пойгоҳ расидем. Ба ҳангоми шафақ 3 соат хоб ва баромади навбатӣ. аввал кӯшиш кардем бо лижа ҳаракат кунем, аммо нишебӣ хеле хатарнок буд. қарор додем пиёда равем, ҳарчанд бо лижа роҳ кушодан дар барфи чуқур осонтар аст. Бо дигар экспедитсияҳо мувофиқа кардем. Якҷоя коркард кардани масир то пойгоҳи ниҳоӣ осонтар аст. дар баландии зиёда аз 6000 метр аз сатҳи баҳр вақте офтоб баромад, либосҳои мембраниро бо либосҳои баландкӯҳӣ иваз кардем. пас аз ғуруби офтоб ҳарорат то 25 дараҷа поин рафт, аммо он лаҳза дигар бароямон аҳамият надошт. баромади ниҳоӣ ба қулла саҳар ба вақти наҳорӣ таъин шуда буд. пеш аз он бояд ҳатман истироҳат кард. соати 10 шаб хоб рафтем ва боз ҳамагӣ 3 соат. ин аллакай сеюмин шаби чунин камхобӣ буд. ман хурсандам ки шурӯъ мекунам. ниҳоят хушбахтам ки коре мекунам. ба фатҳи қулла оғоз мекунем. ба пеш. баромад ба қулла соати 3 шаб шурӯъ шуд. куҷост қуллаи Нанга Парбат? ҳанӯз дури дур. баромад ба қулла аз як кӯталии тӯлонӣ оғоз ёфт. он қадар дароз, суст ва дилгир буд ки ман рост истода хобам мебурд. ман муболиға намекунам. пас аз чанд шаби бехобӣ хоболудӣ тоқатфарсо шуда буд. баландтар шуда маро аллакай аз норасоии оксиген хобам мебурд. дар минтақаи марг оксиген он қадар кам аст ки ҷисм дигар наметавонад ба таври муқаррарӣ фаъолият кунад. ба чунин баландӣ мутобиқ шудан ниҳоят душвор аст ва аз он ҳам душвортар мутобиқати равонӣ. андешае вуҷуд дорад ки дар минтақаи марг меъёрҳои ахлоқӣ аз байн мераванд ва ҳар кас танҳо барои ҳаёти худ мубориза мебарад. ин мақол дар мавриди мо набуд. ҳатто дар лаҳзаҳои сахтарин мо фаромӯш намекардем ки мо пеш аз ҳама якдастаем. аммо ин ҷаҳиши девонавор ба сӯи анҷом пас аз як моҳи омодагиҳои сангин яке аз вазнинтарин қисматҳои тамоми роҳ буд. вақте нерӯи ҷисмонӣ пурра тамом мешавад, ту танҳо бо қувваи ирода ҳаракат мекунӣ. ман як усули махсус дорам ки маро маҷбур месозад то пеш равам. ман хашм, ҳатто ғазабро ба сӯи худ равона мекунам. ба ин боз гипервентилятсияи шуш илова мешавад. 10-15 нафаси амиқ ба сари ҳар як қадам. ҳамаи ин хориҷшавии адреналинро ба вуҷуд меорад. ман ба маънои ҳақиқӣ худро ба фатҳи қулла тела медиҳам ва қадами навбатиро мегузорам. гузариши душвор буд. ба ин ҷо 16 соат омадем, дар ҳоле ки ҳамагӣ 2 соат хоб рафтем. пеш аз ин бошад 10 соат роҳ рафта 3 соат хоб карда будем. пештар ҳам ҳамин тавр шуда буд. бисёр баромади вазнин. охирин қадамҳо бо ниҳоят душворӣ даст доданд. мо ҳоло дар қуллаи душвор фатҳи Нанга Парбат истода будем. баландии 8126 метр аз сатҳи баҳр. бале дӯстон, ин қуллаи Нанга Парбат аст. ин ҷо зиёд хунук, беҳтараш фароем. аммо ман хурсандам, бисёр бисёр хурсанд. мо он чизеро анҷом додем ки солҳо ба сӯяш мерафтем, аммо саргузашти мо бо ин тамом нашуд. мо ба қулла баромадем. дар баландии тақрибан 880 метр аз сатҳи баҳр ҳамроҳи кала истода будем. антон ба қулла белижа баромад. бинобар ин пиёда ба он ҷое рафт ки ҷуздунашро гузошта буд. мо бояд дар пойгоҳи ниҳоӣ во мехӯрдему фаромадро 3 нафар идома медодем. он қадар хаста шуда будем ки ҳангоми бозгашт ба пойгоҳи ниҳоӣ ҳатто ҳарф зада наметавонистем. танҳо садоҳои номаълум мебаровардем, бо даст ба чизе ишора мекардем. ин лаҳзаҳоро имрӯз ҳам беашк ба ёд овардан ғайриимкон аст.
он вақт масири интихобшуда барои фаромадро хеле хатарнок арзёбӣ кардем. бахусус қитъаи яхинро афзодан дар он маънои маргро дошт. аз ин рӯ қарор додем аз рӯи ҳамон масире ки баромада будем баргардем. барф ниҳоят зиёд буд. яхбастаю пур аз шикофҳои пирях. фаромад бо лижа аз чунин кӯҳ нисбат ба пиёдаравӣ хеле душвортар аст, аммо ба маротиб зудтар. то шом мо аллакай дар пойгоҳи асосӣ будем. जब रो रहा था दिल जुला के देखा सीने में छुरी चला के देखा जब रो रहा था दिल जुला के देखा सीने में छुरी चला के देखा ला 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 Но со временем танҳо бо гузашти вақт дарк кардем мо кори ғайриимконро анҷом додем. мо ба қулла расидем. вазни шебиҳои нангапарбад, кӯҳи хастакунанда ва марговар бо лижа фаромадем. аммо муҳимтар аз ҳама мо ба як дастаи воқеӣ табдил ёфтем. дастае ки қодир аст аз ӯҳдаи душвортарин вазифа барояд. фатҳи нангапарбад орзуи мо буд ва мо онро амалӣ кардем. инро бояд қадр кард, зеро ба ҳар кас чунин бахт насиб намешавад. дар масири мо таваққуфе дар баландии 7200 метр аз сатҳи баҳр буд. 1200. дар он ҷо мо мехи кӯҳнавардиро ба нишони ёдгорӣ гузоштем ба номи александр зибин. зибин тамоми умрашро ба рушди кӯҳнавардии собиқ иттиҳоди шӯравӣ бахшид ва дар омодасозии аввалин экспедитсияи ватании ҳимолой иштирок дошт. худи вай ҳаргиз имкони баромадан ба қуллаи 8000-ро пайдо накард. аммо мо ҳадди ақал қисман орзуи ӯро амалӣ намудем.